салом дӯстон, Роналдо боз як ҷоизаи дигари инфиродӣ гирифт. Ин ҷоиза ба номи Диего Марадона аст. Ҳамаи аргентиниҳо як қаду ду қад паридан. Ин бо чӣ гап? Ҷоиза ба номи ҳамватани Мессиро, душмани асосии футболии ӯ мегирад. Аммо инҷо на айби Марадона аст, на айби Месси ва на гуноҳи Роналдо. Ҷоизаи мазкур ба беҳтарин нишонзани сол дода мешавад. Бомбардири сол бошад, ба ҳамагон маълум аст. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайк қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз номи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Джесси Лингард то ҳол бекор аст ва метавонад ба Премер-лигаи Англия баргардад. Дастаи Эвертон талош дорад ки бозингари 31-соларо ба сафи худ ҷалб намояд. Бозингари мазкур дар қатори Дехея, Мустафи, Элгази ва дигарон соли 2023-ро ҳамчун агенти озод ҷамъбаст кард. Дастаи охирини ӯ Ноттингем Форест буд. Дар он бозингари англис на он қадар натиҷаҳои хуб нишон дод. Дар 20 бозӣ ӯ 2 гол зад ва 2 ассист намуд. Пас аз он ки бозингари номбурда аз Форест рафт, бедаста монд ва то ҳол агенти озод аст. Қаблан гуфта мешуд ки Лингард метавонад ба Ал-Иттифоқи кишвари Арабистони Саудӣ гузарад. Дар он ҷо сармураббӣ Стивен Ҷерард аст. маҳз ӯ мехост Лингардро ба ҳайат ҷалб кунад, аммо айни замон дар дастаи Ал-Иттифоқ барои бозингари нав ҷо нест. Гуфта мешавад ки футболбози англис ба яке аз ин ду даста мегузарад. Новобаста аз ин ба бозингари ҳуҷумкор таваҷҷӯҳ аз дастои дигари ховари миёна дида мешавад. Аз ҷумла дастои кишвари Қатар ҳам мехоҳанд ситораи собиқи дастои МЮ, Вестхэм ва Ноттингемро дар ҳайати худ бинанд. Дар Аврупо ҳам дастҳои пайдо мешаванд ки мехоҳанд бо Ҷесси кор кунанд. Яке аз чунин дастҳо Лили Фаронса аст. Аммо барои Лингард тарафи молиявии масъала нақши муҳим дорад. Лил ба ӯ пули калон дода наметавонад. Эвертон аз нигоҳи имконоти молиявӣ метавонад шанси бештари ҷалб кардани бозингари англисро дошта бошад. Худи Лингард ҳам агар зарраи футболро дӯст дошта бошад, бояд ҳарчи зудтар ба майдон баргардад. Ҷейдон Санчо аз асорати МЮ халос мешавад. Футболбози номбурда ба дастаи Борусия Дормунд бармегардад. Гуфтушунидҳо байни дастои шаҳрҳои Манчестер ва Дормунд дар марҳилаҳои охирин қарор доранд. Бозингари англис пурра ба дастаи пештараи худ ба ҳисси футболбози иҷоравӣ бармегардад. Ин зимистон Дормундиҳо Санчоро бо эҳтимоли бузург намехаранд. Варианти баргаштани пурраи ӯ ба Дормунд вуҷуд дорад. Ин зимистон ӯ ба аренда меравад ва баъдан имконияти харидани ӯ пайдо мешавад. Яъне ин аренда бо опсияи хариди баъдӣ нахоҳад буд, вале банди харидани Санчо ҳатмӣ нахоҳад буд. Агар Ҷейдон пас аз бозгашти худ ба Олмон тавонад сатҳи пештараи худро нишон диҳад, Дормундиҳо метавонанд ӯро пурра ба сафи худ ҷалб созанд. Арендаи бозингари мазкур аз хазинаи Дормундиҳо 3 миллион евроро мебарорад. маҳз чунин миқдор маблағро Борусия Дормунд ба МЮ барои иҷораи Санчо пардохт хоҳад кард. Тавре маълум аст, пас аз гузариши Ҷейдон ба МЮ маоши ӯ ҳам калон шуд. Дормундиҳо ба мисли МЮ маош дода наметавонанд. Аз ин лиҳоз музди меҳнати Санчоро дастои МЮ ва Борусия байни худ тақсим мекунанд. Як қисм маоши ӯро дастаи шаҳри Манчестер пардохт хоҳад кард. Борусия Дормунд дар маҷмӯъ барои арендаи Санчо 4 миллион пардохт хоҳад кард. 3 миллион пули иҷора, ҷамъи 1 миллион маоши ин футболбоз то охири мавсими ҷорӣ. Карим Бензема футболбози нави Манчестер Юнайтед хоҳад шуд. Ин гапи шӯхӣ нест ва онро бояд мо ҷиддӣ қабул кунем. Идеяи трансфер ӯро собиқ бозингари МЮ ва яке аз ҳамлагарони беҳтарини манкуниянҳо Луис Саа пешниҳод кард. Ӯ чунин гуфт: ман фикр дорам дар ҳамин марҳила ба дастаи Манчестер Юнайтед як ҳамлагари таҷрибадор ва лидер лозим аст. Ба фикри ман Бензема дар хатти ҳамлаи мо аз ҳуҷумкунандаҳои кунунӣ беҳтар хоҳад буд. Як ҳуҷумкунандаи бо чунин хислатҳо ба мо лозим аст. МЮ метавонад ба ин тавсияҳои собиқ ҳамлагари худ гӯш андохта сари масъалаи ҷалб кардани Бензема андеша кунад, аммо ин корро ба тобистон гузоштан нашояд. Манкуниянҳо метавонанд дар равзанаи ҷории трансферӣ Бенземаро бигиранд. ҳама ин аз куҷо оғоз шуд метавонем ба хотир орем. Дастаи Ал-Иттиҳод ки дар он Бензема бозӣ мекунад бо Ал-Наср бозӣ дошт. Дастаи Роналдо ғалаба кард ва Карим дар он бозӣ танҳо як ассист намуд. Ин мағлубият ва умуман таъсири Бензема ба бозиҳои писанди мухлисони Ал-Иттиҳод наомад. Якбора хейтирони футболбози фаронсавӣ зиёд шуданд. Мухлисони замони муосир корашон осон аст. Ба инстаграми футболбоз медароӣ ва шапошапа сар мекунӣ. Бо ин сабаб ҳатто Бензема инстаграмашро кур кард.
айни замон футболбози фаронсавӣ дар Арабистони Саудӣ нест. Бензема бехабардор кардани ягон нафар аз берун рафта дар тамринҳо иштирок намекунад. Криштиано Роналдо бо задани 54 гол беҳтарин нишонзани соли 2023 шуд. Як сол пеш аз ин Криш бо сари хам ва 22 гол аз Манчестер Юнайтед рафт. Ҳама фикр мекарданд ки бо ҳамин корномаи Криштиано ҷамъбаст шуд, аммо пас аз як сол маълум гардид ки ӯ то ҳол дар сатҳи баланд аст. Криштиано футболро тағйир дод. Агар ба солҳои охир назар андозем, футболро метавон ба рӯзи гузариши Роналдо ба Ал-Наср ва баъди он тақсим кард. таъсири бузурги амалгари португалӣ на танҳо ба як даста, балки ба кулли футболи бузург шуд. аз ҳама хандаовараш он аст ки дар соли 2023 Криштиано Роналдо аз кулли ҳайати Манчестер Юнайтед дида бештар гол зад. Дигар ҳама дарк кард ки Роналдо барои Тенхак танҳо як баҳона буд. баъди як соли рафтани Криш акнун Роналдо дар куҷосту МЮ дар куҷо? Роналдо ва Месси то ҳол ба ҳамаи таърифҳо меарзанд. Месси аз Мбаппеу Холланд гузашта туби тилло гирифт. Роналдо бошад дар задани голҳо аз онҳо дар синни 38 солагӣ пеш гузашт. боз гуфтанд ки эпохаи Мессию Роналдо тамом шуд. ба ҳамин тамом бори дарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.